бори дигар салом мегӯям ба шумо бинандагони азиз. ман ҳоло барои шумо як эълон дорам ва ин эълони ман ҳам вобаста ба муроҷиатҳои бутакрори шумо аз субҳи имрӯз дар робита ба пахш нашудани навиди бомдодӣ аст ва бояд барои шумо бигӯям аз он ки мо чун ҳамеша навиди бомдодиро дар вақташ бароятон сабт кардем, аммо бо сабабҳои барои мо номаълум то ҳанӯз навиди бомдодӣ дар YouTube пахш нашудааст. шояд ин мушкили YouTube бошад, шояд мушкили интернет бошад ва ё таҷҳизоти умумӣ. Ба ҳар ҳол то ҳанӯз барои мо равшан нест ва мо мунтазири тавзеҳи муҳандисон дар ин замина ҳастем. ва албатта сипос мегӯям ба якояки шумо азизон ки шумо хавотир шудед ва ба ҳар ҳол аз мо пурсидед ки чаро шумо наметавонед хабарҳоро чун ҳарвақта дар ҳамин соат аз Радиои Озодӣ тамошо кунед ва умедворам ки дар соатҳои наздик ин мушкил рафъ мешавад ва бояд бигӯям ки ҳамин гуна мушкилро мо тақрибан чанд моҳи пеш, яъне дақиқтараш дар моҳи март, замони баргузории интихоботи парлумонӣ дар Тоҷикистон ва ҳамин гуна шурӯи пандемияи COVID-19 дар саросари ҷаҳон доштем, чун якбора нафарони зиёд вориди интернет мешуданд, истифодабарандагони зиёд шуданд ва ҳамин гуна нашри матолиб дар YouTube зиёд буд. хуб, бояд бигӯям ки мунтазири навиди бомдодӣ бимонед. дар ин ҷо мо субҳи барвақт барои шумо хабарҳои зиёдеро омода кардем аз ҳаёти муҳоҷирон ва хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ва чанд дақиқа пас ман бозам сархати рӯзро барои шумо тақдим хоҳам кард ва умед мебандам ки садои маро шумо аз сархати хабарҳо хоҳед шунид ва бори дигар умедвори он ҳастем ки навиди бомдодӣ низ ба ҳамин зудиҳо дастраси шумо бинандагони азиз мегардад. сипос барои ҳамроҳӣ, сипос барои интизорӣ ва ҳамкорие ки пайваста бо Радиои Озодӣ шумо азизон доред.